Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. Имрӯз рафтам ҷои гӯштфурӯшакҳо, хостам 1 кило фарш гирам барои гулманту кардани будам. Хайф ахирон фарш да успед кардам, рафтам гирифтам. Беҳад гӯштошон тез тамом мешавад. Гӯштҳои зур дорам бо нархи дастрас. Ман фақат гӯштора ҳамиҷа мегирам. Мардакам як рӯз рафтан ай дигар ҷо овардан аксион вай. Беҳад гӯштҳои бемаънӣ буд. Ман барои ҳамин шавҳарам гуфтам ки бирем фақат ай ҳамиҷа бигирем. Точкаи гӯштхарии мо ана ҳамиҷаи дӯстони азиз беҳтарин гӯштора доранд. Дар инҷа хостам барои абед ман камтара қуртоб тайёр кунам. Дӯстони азиз, он рӯзе ки ман самбуса кардам камтарак чӣ мондагӣ буд. Хамираш баъд зуволачаҳо монда буд. Ҳаваёро ҳамаро якта кардам, фатирча кардам. Ана хостам барои абед ман қуртоб кунам. ҳозир вақти ҳарчи форак май барои ҳамин ҳозир ҳамира дар абед мехӯрам, баъд бега ҳичи намехӯрам. ҳозир рӯған мамондам, рӯғанам ҷӯшида истай. ҳозир меёрам мерезам ай болош, мешавад қуртоб. рости гап уқа рӯғандорам намефорав, камтарак гарм кардам барои маззаш. қуртоби мо ҳам тайёр шуд. дӯстони азиз, касе хӯрда иста боша, агар шумо дар иштиҳои таом, мадам ҳамчунин дӯстони азизам осонак ҳамин хамиру памирои самбусатомон бигирен, майдаҳа кам боша фатирча карда монен. ина дӯстони азиз, қуртоби маам тайёр шид. ай ҳамаи чӣ рӯ гардонам, ай ҳами қаламфур рӯ гардонда натонистам. ҳаматон дар иштиҳои таом дӯстони азиз бо мо бимонед. дар инҷа боша як кекс тайёр кардам. рецепти пурраша сёмка накардам дӯстони азиз, барое ки ман рецепти пурраша дар каналам дорам ва нахостам ки хай бо сёмка кунам. беҳад кексам нағз омадааст. ин видеои дигар рӯз май дӯстони азиз, ое ки қуртоб карда будам дигар рӯз буд. инаиш дигар рӯзай, барое ки хела шид видео напартофтам дар каналам. дар инҷа хостам гулманту тайёр кунам. ана барои мо чӣ дар корай, як дона тухм, баъд намак дар корай, хай об, орд. хай ин хамира ба фикрам ҳамаи бонувон метавонанд. ана баъд дар инҷа ба орд дохтам. чӣ кардам? ай элак гузарондам. ана баъд бо дар ёдам зад ки чӣ накардам, бисёртар хамир шӯрида. баъд бо як таи дигар тухм омехта кардам ки аз волачам зиёдтӣ кунад ки ягон туппаҳа, ягон чи угруҳай бурида мемонам гуфта. از بحری خوشی زندگانی رفتی به ما شدی بشی طبیب افتادی ای دادری جون آبی غریب. дар инҷа начинкаша тайёр мекунем дӯстони азиз. барои мо чӣ дар корай? камтарак фарш, баъд ним кило зиёдтар, баъд пиёз ба картошкаи айтёрка гузарондам.
баъд приправа чорный молотый перец, баъд красный молотый перец, намак ва камтарак зира дохтам. баъде ки ҳамаша хушрӯ аралаш мекунам, баъд дар ахираш равған медозам камтар барои хеле сочни омаданаш. ин дастои мара аҳамият натиҳен, дӯстони азиз, ҳама ҷош хир кардагиай. Ана боли яхело меган ки дасташ чӯ карда боша, ҳамаш хир кардагиай. мо на пишак дорем, на дигар, ё гӯдаки майда надорем ки дастакума хир куна. Ана чияй ӯ рӯз авқоти мошдор хӯрдам, агар не ягон бор ман аллергия надоштам барои мошу лӯбӣ. баъд чӣ мошу вермишел пухта будам. баъд намедонам, ба фикрам ки ҳамин ҳомиладор шидам, намедонам ки нафуридак ман ва чӣ авқот хӯрдам. ҳоли 1 соат нагузашта ҳамаи ҷом донача шид, баха хорид. ба хоридам ҳамарам хеле хир кардам, дастом ишам ушамам хеле ай. ҳоли соз нашидиян то ҳозира. Ана метарсам ки ҳамаи ҷо паёш мемона. намедонам барои чӣ боша, ҳоли даже духтур рафта 3-4 дам намондам барои ҳомиладорим. ин блогерои мо даҳози манту мода шидааст. ана кадом блогерора ҳозир намебинем, фақат ам хеле манту кардаистанд. ҳозир сезони манту ам сар шидай. ана баъд ин гулмантура рости гап ман якум бора кардаистам. хайр, рости гап уқа хушрӯ наомад. ин дафъа ҳамаша бо ислоҳ мекунам. ана ира ман дар як канали узбечка дидам. ам хеле чӣ кардак, ҳамиқа ки ман калон буридам. ана хостам чӣ шавад, калон тез тайёр мешавад, ки беҳад калони баъд омадан бо дар мантупазак бо калон мешидааст. ин карат насиб боша бо хушрӯ карда уже дастом рост шид. ана насиб боша бо хушрӯтар карда сёмка карда бо нишонтон метиҳам. хулоси гап, ман хостам ай блогеро қафо намонам да. барои ҳамин ман гулманту кардам дар каналам. дӯстони азиз, ман қариб 2 моҳ мешавад ки дар хонаам, кор накардаистам. ана боҳози ябора намедонам, корам нафоридаистай. хеле бигем ки дар хона беҳад зиқ шидам. рӯзи дроз телефон дар дастам. ҳамин телефонам як зарарай одамда. ана барои ҳамин мехоҳам ягон ҷо кори сабукак бубурам, кор кунам. ана баъд чӣ бугум, одаме ки кор кардагӣ гаштагӣ, хай якун кори чӣ бугум, кори хеле бугӯй ки ҳар рӯз кор кунам, не хеле набуд. выходной қати кор мекардам. хай як нимчи кор мекардам, барои мисол дар дастам пул буд фақат. ана ҳозир рости гап шавҳар ман изо мекашам, бугум ки мардак ҷомада пул тиен, ихе кунен ухе кунен. ҳамин чизе дар корам буд, мехаридам худам. хай ҳеҷ гап не, оли насиб боша ҳамин документума ҳал карда гирем 26 ноябрда. иншалло бо ягон кори сабукак мебурам, ки то ки декретной гирам ё пособиҳои нағз гирам барои кӯдака. ана барои ҳамин мехоҳам хай ягон кори сабукак бубурам. хеле бугӯй ки мисол хеш таборам дорам, хонашон бурам иқа чахчах карда чӣ карда биёмам мешава. бояд феъли безеб дорам ки ҳамин хона да бояд бишинам, намефурам ягон ҷо бурам. ба шавҳарам мега охи мега бура ҳамин то хӯрда биё шаҳра. наоборот шавҳарам, баъзи мардако ҳастанд ки заношона намемонанд. шавҳари ман наоборот мара меган бура то бихӯ ҳавои тоза да бугард, ки ман хеле чӣ бугум намерам, нағз намебинам гаштана. гулмантуи мо ҳам тайёр шид. дӯстони азиз, ману шавҳарам шиштем, ужин кардем. баъд дар ёдмон зад, уже ки хӯрдем буд кардем, баъд дар ёдам зад ки бо ана видео кардагӣ будам. барои ҳамин дута барои субҳонашона мондам. хай гуфтам ақаллан ҳамира нишон тиҳам. ина хай якум бор дам мешавад созай, дафъи дигар бо хушрӯтар карда видеотон мекунам. дӯстони азиз, ина ин буд влоги имрӯзаи мо. ҳаматон дар раҳмати калон ки бо мо буден. аллоҳ нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз.